Ина гирдои хонаро чӣ хел хушрӯ буромадагия. Ҳаққи хизмат, материал, лента, гул, ҳамаш река дар кор мешавад, ҳамаш аз ҳисоби усто. Ҳатто ки лесинсаашам худашон мебиёранд. Люстраша тамошо кунед, ина люстра номаш Космос аст. Тамошо кунед, дӯстони азиз. Дарунаш симблоқати чиндага, берунаш ғишти пухта. Ина, дӯстони азиз, люстраро доставка мекунад. Касоне ки тунукафон мезада бошад, люстра дар кор бошад, марҳамат, доставка, установка мекунад. Ина гирдои хона, пеши хона, коридор, общий 195 квадрат. Ина, дӯстони азиз, люстраи калонро мечаспонанд ҳозир, люстраи Космос. Тамошо кунед. Ҳамин фасади хона и пешишу коридор бо пеши хона 30 000 сомонда ҳамин фасади хонара задааст. Ҳозир ина куҷо овардем, худо хоҳад, мо? Фахробод. Фахробод. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. Имрӯзанги навори мо ҳамин тунукафон мешавад. Нархош чӣ хел аст, чанд сомон мешавад, дар як хона чанд сомон расход мешавад, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Манзилимон райони Кӯйбеш, деҳаи Озоршоҳ мешавад. Видеоро бо диққат то охириша тамошо кунед. Дар ҳамин хона чанд сомон расход шудагӣ, барои шумо ҳамаша мефаҳмонем. Ҳаққи усто чанд сомон мешавад, чанд рӯза буд мекунад, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Видеоро бо диққат то охириша тамошо кунед. Касоне ки ба ҳамин гуна тунукафон устоҳо лозим бошад, марҳамат, рақамҳо дар зери навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат кунед. Видеоро бо диққат то охириша тамошо кунед. Хоб, ина, дӯстони азиз, тамошо кунед, коридорро чӣ хел шурӯъ омадагӣ ва таи ҳамин навесҳоро бинед, чӣ хел шурӯъ омадагӣ. Ҳозир дар бораи ҳамин пурра маълумот усто акаи Насим маълумотро мегирем. Насим ака, ассалому алайкум. Assalomu alaykum, Kolxoz TVning obunachilari. Vaalaykum assalom. Ho'p, Nasim aka, bu tunukafonni ko'rib chiqdik, juda ajoyib chiqqan. Bu общий xonamizga nechi kvadrat ketgan? 300 kvadrat. 300 kvadrat. Nechi kunda bitirdingiz? 12 kun, 13 kunda. 12, 13 13 kun. Kunlarda. Shunchalar ketadi, har xil endi, joyiga qarab. Ина бина, дӯстони азиз, ҳамин хона общий квадраташ 300 квадрат буромадааст. 13 рӯз то 15 рӯза буд кардааст. Тамошо кунед, чӣ хел хушрӯ буромадагӣ. Як бор дига навесошам нишон метем. Ho'p, narxlari qanchadan bo'lyapti, Nasim aka, bir aytib o'tsak narxlarini. Narxlari 110 so'mdan va 3D shaxmatlarimiz 110 so'mdan. Ha, shu hozir holatda turishi 110 so'mdan. O, Buni ichiga material. Nima nima qo'shiladi? Reykasi, саморез i, общий. Общий, xullas, uyda egasi 110 so'm beradi, bir kvadrat to'g'ri urib berib ketaveradi, shundaymi? Ина, дӯстони азиз, як квадраташ 110 сомон, ҳама ҳаққи хизмат усто, аз ҳисоби усто мешавад. Саморез а, рейкай, гил кори, ҳамаш. Лампочка, plafonlari ham qo'yiladimi shotizdan? Lampochkalarni olib kelib beradi, qo'yib ketish xizmati bizdan. Ha, olib kelib beradi, o'zlari Ho, qo'yib bizdan, berasizlar. Ho. Ина, дӯстони азиз, фақат шумо лампочкаша меоред, чандта лампочка мондан дар кор бошад, выбор мекунед, лампочкаша худатон меореду, усто часпонда метиҳад. Боқӣ монда ҳама ҳаққи хизмату рейкаву чизо ҳамаш аз ҳисоби усто мешавад. Лестница лari qanaqa bo'ladi? Лестница larni ham uyda egasi olib kelib beradimi yoki? Лестница общий o'zimizdan. O'zlaringizdan. 110 so'm ichida. Uyda egasi hech narsa ovora Hech narsa bo'lmaydi. Qilmaydi, o. Лестница bormi, Shu boshqa обед narsa beradi, bormi? Tamom. Uzoq joylar bo'lsa, shu 3 mahal ovqat yotoq joy beradi-da. Qatnab Endi ishlab bu bo'lmaydi. Xizmat haqingiz qaysi territoriyalargacha borishingiz mumkin? Bu yoq Xumsangir, Dang'ara, Dang'ara, Regar, Dushanbe, Ko'lob, Ko'lob, shu Farxor. 150 kilometrgacha ketamiz. 150-200 kilometr bemalol. Ho. Tushunarli. Ина, дӯстони азиз, соҳиби хона мега, агар квадратш бисёртар бошад, раҳмон дуртар бошад, ҷои хоб, овқот ташкил мекунад, боқӣ монда ҳаққи хизмат ҳамаш аз ҳисоби мо мешавад. Мақсад, лестница дар кор мешавад, рейка, чизе дар кор бошад, ҳамаша устоҳо худошон мебиёранд. Тамошо кунед, чӣ хел хушрӯ буромадагия, дӯстон аз. Ина коридора бинед, соҳиби хона акун портреша парамондагие. Тамошо кунед, як квадрат метраш 110 сомон сар мешавад. Boshqa uylarda ham ko'rganmiz, o'rtasidagi katta lyustralar ham bo'lgan, unaqalar ham bormi sizlarda? Lyustralar o размер iga qarab, eng mayda размер imiz 2000 dan 2 4,5 minggacha bor. Biron joyda qo'yganingiz bormi? Qo'yganimiz bor. Borib ko'rsatsak bo'ladimi, xudo Bo'ladi, xohlasa? Bo'ladi. O. Hozir bisyor joyda ham lyustralar kalon mondaysa, va ham барои шумо нишон медиҳем. Видеоро бо диққат охириша тамошо кунед. Ина гирдои хонаро бинед, чӣ қадр хушрӯ буромадагие. Тамошо кунед. Shuni 14-15 kunda bitirdingiz, a, 300 Shu kvadrat. 14 kun yo 15 kun ketganda. Aha. Bir свет larni yoqib ko'rsatsak bo'ladimi? Свет bormi? Hozir як свет osha giron. Bayni 14 15 рӯза ҳамин фасадро буд карда. Ина тамошо кунед, чӣ қадр хушрӯ буромадаги. Ина ҳар гирдошта плафончо мондаги. Тамошо кунед. Ина tashqari fasadlarni ham ko'rsatib o'tamizmi? Uyda atroflarini. Ina, do'stlar aziz, тамошо кунед. Ина гирдои хонаро. Чӣ хел хушрӯ буромадаги. Ина. Тамошо кунед, дӯстони азиз, барои шумо кадом намуди фасади ҳамин тунукафон дар кор бошад, намудаш дар кор бошад, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Ина бинед. Бу новалari ham o'zlaringizdan bo'ladimi? Novasi ham Novasi shuni ichiga qo'shilgan, shunaqami? Tunukaga ketadi. Ина нигоҳ кунед, уже новош ҳам пайваст мешавад ҳамин нархда. Ҳамин новоша уклон карда оварда, пара ина буровардаги. Bu yerda yig'ilgan hamma suv o'sha yoqqa tushib keladi, shundaymi? Ha, iparadam yakta будааст, ина ови наво поён исми мефурояд, якташ айси мефурояд, ҳамаша урғин карда мондага, ягон ҷош намечака. Biror joydan suv oqmaydi, xudo xohlasa. Yo'q, жалоб bo'lmadi. Aha, ина бинед, дӯстони азиз, чӣ хел хушрӯ баромадаги, то ҳозир ягон кас жалба кардагӣ нест. Боз як бор дига дарона нишон медиҳем, тамошо кунед. Касоне ки ба ҳамин гуна тунукафон дар кор бошад, марҳамат, усто акаи Насим аст, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Рақамҳо дар зери навор. Насим ака, necha yil bo'ldi shu ish bilan shug'ullanasiz? Bir 7 yil bo'lyapti-da, qarib 7 yil bo'lishi. 7 yil bo'lyapti. Qarib 7 sol shudasaki ҳамин кор қатъӣ машғул аст. Eng ko'p o'rnatgan joylaringiz qaysi rayon, qaysi nohiya bo'lgan? Yovon. Yovonga ko'p bo'lgan, ha? Yana Kolxozobodga, Qo'rg'ontepaga, yana qaysi tomonlarga ko'p o'rnatgansiz? Keyin shu Kolxozobod tomon, ko'pincha Yovon. Yovonga. Ина бинед, дӯстони азиз, бисёр хоҳишмандо бисёр будааст дар Ёвон. Касоне ки дар Ёвон бошад, моро тамошо кардеса, якта-якта лайкора монед. Ҳамин бародар дар хонаи шумо хизмат карда бошад, фикротонро бемалол нависед, хонаи шумо чӣ хел баромадаге. Марҳамат, дӯстони азиз, касоне ки ба ҳамин гуна тунукафон дар кор бошад, бемалол занг зада муроҷиат кунед. Насим ака, bizni kanalimizni nomidan chiqsa, biron so'm yana скидка arzonlar bo'ladimi? Bo'ladi. Aha, necha pulda qilib bera olasiz? Endi 100 so'm bo'lishi ham mumkin, 100 so'm joyiga qarab. Joyiga qarab, ha? Endi har xil uylar borda, шестигранник. Aha. Burilishi ko'p, shu aytib qiyin. Ина бинед, дӯстони азиз, агар айноми канали Колхозобод ТВ гап задем, барои шумо боз ягон сум тавфиқ дода мешавад. Бемалол занг зада муроҷиат кунед. Uzoq-uzoq joylarga ham bora olasizmi, misol? Necha kilometr uzoqroq bo'lishi mumkin? Uzoq joylar yo'l pulsin договор qilamiz. Obunachilarimiz hamma joydan kuzatadi-da. Misol Panjdan ham kuzatadi, Qumsangir, Shartuz, Qabadon ham bor, Regar ham bor, Dushanbe, Xo'jandlikdan ham tomosha qilishadi, hamma joydan kuzatadi. Xudo xohlasa boraverasiz. Boramiz, o договор yo'l pul to'g'ri kelsa, договор qilsak boramiz. Tushunarli. Ина дӯстони азиз, шумо кадом шаҳр ноҳияҳо бошед, марҳамат, барои шумо ҳамин гуна тунукафон дар кор бошад, рақамҳо дар зери навор усто акаи Насим мешавад. Бемалол занг зада муроҷиат карда кунед. Як бор дигар хонаро нишон медиҳем, тамошо кунед. Тақрибан 300 kvadrat ichidagi. Endi buni общий puli qancha bo'lgan, Насим aka? Shuni hozir urib chiqqan pullaringiz qancha bo'lgan taxminan? Buni endi bir 4 oylar bo'libdi urganimizga. 30 ming bo'lgan, 100 dan urganimiz. 30 ming so'mga. Ҳамин fasad taom kardagi. Narxlar endi o'zgarib turadi, bozorga qaraymiz-da. Tunuka ko'tarilsa? Hozirgi narx. 110 da hozirgi. Narxi hozirangi дӯстони азиз 110 сом иншоалло бо муомила мешавад. Ҳамин фасади хона и пешишу коридор бо пеши хона 30,000 сомонда ҳамин фасади хонара задааст. Пеш 4 моҳ пеш ҳамин кора кардагӣ, иншоалло бо ина бо дигар ҷода бачаҳо кор кардастанд. Ҳозир наздиктар буд, мо омада ҳамин ҷода съёмка кардем. Тамошо кунед, дӯстони азиз, барои шумо кадом намуди дизайн дар кор бошад, суратҳоша мепартоед, барои шумо ҳамон гуна фасад тайёр карда метавад. Нархош чӣ хел аст, бо договор мешавад. Насим ака, sizga yana rasmlarni tashlab bersa, menga bu fasad ma'qul bo'ldi yoki menga bu gullarni qilib bersa, bemalol qilib bera olasan? Hamma xildan qilamiz. Apparatlar bor, lazerlar bor, kesib gullarni chiroyli qilaman. Hammasi o'zimizda, shu apparatlarni ham o'zimiz tayyorlaymiz, o'zimiz nima qilamiz. Любой xizmat bo'lsa qilib beramiz-da. Tushunarli. Do'stlar aziz, barои шумо кадом намуди ҳамин фасади тунукафон дар кор бошад, марҳамат, бемалол занг мезанем, барои шумо тайёр карда метиҳад. Боз як бор дигар нархҳоша мефаҳмонем. 1 квадрат метраш 110 сомон шуро бо муомила мешавад. 100 сомон. То 100 сомон мисол бо арзонтар мешавад. Ҳаққи хизмат, материал, лента, гул, ҳамаш река дар кор мешавад, ҳамаш аз ҳисоби усто. Ҳатто ки лесинсааш ҳам худашон мебиёранд, фақат аз ҳисоби шумо лампочкаша оварда метед, ҷои хоб, хурду хӯрок, тамом. Дигар ягон чи шумо расход намекунад. Так, ина дӯстони азиз, як объекти дигамон омадем, тамошо кунед. Ин ҳоли хонаи нав аст, фасадоша кирпични қати баровардаги, пара хона кирпичния, коридораш тунукафон. Ҳоли ягон кас зиндагӣ намекунад, пара нав тунукафонша буд кардан. Ина люстраша тамошо кунед. Ина люстра номаш Космос аст, тамошо кунед дӯстони азиз. Бу ҳозир necha kvadrat bo'ldi shu uyda общий aka? 195 kvadrat. 195 kvadrat. Narxi qancha bo'ldi общий summasi? Нархи 110dan 110dan 10 kvadrati. Kvadrati. Aha, hisob kitob qilaverasizlar, ina hisob kitob qilib bergan. Do'stlar aziz, 195 kvadrat obshami xona buromadagi tomosha qiling. Bu o'zi lyustrani o'zi necha pul turadi? Lyustrani o'zi 2000 joyida, uyda. 2000 so'm. Olib kelib o'rnatishi qancha bo'ladi? Olib kelib o'rnatishi o'zimizda obyektlarga shunday o'rnatamiz. Bepul, ha? Aha. Endi lyustra tomosha qiling, lyustra narxi 2000 so'm. Bunga lampochkalari hammasi qo'shiladimi? Hammasi qo'shiladi, o. Nar komplekt sami lampochka turadi. Uzunligi qancha diagonali? 1.60. 1.60. Yaga 60 mешава diagonalаш tomosha qiling do'stlar aziz. Aknozi girdoy xonaram nishon betem. In fasada 110 somoni kvadratcha zadaga 195 kvadrat buramadaga tomosha qiling do'stlar aziz. Ina. Nigah qiling chiqib xushur buramadaga. In xona oli nav soxtimon shidesta. Dirinsh simulokati ichindaga, berinsh g'ishti puxta. Tomosha qiling. Nihayat ajoyib xushur buramada. So'ybosh oli dar Rossiya. Asosda mayda-mayda soxtimon burtkadesdan. Nigah qiling do'stlar aziz, chiqib xushur buramadaga ajoyibot fikrotona bemalol дар комментар нависед. Ина люстраи космос 1000 сомон оварда часпонда метиҳад. Ина гирдоша бинед чӣ қадар хушрӯ баромадаги. Ajoyibot. Buni necha kunda bitiriladi aka? Bunimi? Aha. Bir 6 kun, 7 kunmi? Aha. Endi taqriban 1 hafta ҳамин кора задааст. 195 kvadrat. Ина пеш хонора бинед. Ajoyibot. Ина новоша мондаги барои об буроварданаш ҳамаш тайёра. Якта айпара мебуроран, якта авсу буромадаги. Тамошо кунед, як бор дига айназаш нишон медиҳем. Ипараша бинед дӯстони азиз, чӣ қадар хушрӯ буромадаги. Ина гирдои хона, пеши хона, коридор, обши 195 квадрат. 110 сомонӣ ҳисоб китоб карда мегиред дӯстони азиз. Касоне ки ба ҳамин гуна тунукафон дар кор бошад, марҳамат занг зада нархҳои ҳозираш, нархҳои ҳозира тамошо кунед. Лекин ҳамин люстраш мобайни коридорда хушрӯ меомадааст. Коридорга лекин chiroyli kelar ekan люстрasi. Ина глоша бинед чӣ хел хушрӯ омадаги, ягон ҷош каҷала шидаги нест, шопош як хел калону майда нест, стандарт. Фикротона бемалол дар комментар нависед дӯстон азиз, чӣ хел буромадааст. Xo'p, aka, bu lyustralarimizni dastlabki qilamiz. Qaysi territoriyagacha dastlabki qilasiz? Endi bu yoq Xumsangir, bu yoq Regar, Dushanbe. Aha. Ko'lobgacha. Uyali, Xuroson, Ko'lob 150-200 kilometrgacha dastlabki qilamiz. Dastlabki puli qanaqa bo'ladi dastlabkasi bilan? Dastlabkasi kelishilgan договорda, yo'liga qarab. Tushunarli. Ina do'stlar aziz, lyustralar ham dastlabki mekinat. Kasoniki tunuka fon mezada bo'shad, lyustra darkor bo'shad. Установка emas. Marhamat, dastlabki установка mekinat. Hozir bu yerda nechta? 5 tami? 5 ta, o. Aha, ina dar injo 5 ta lyustra emas. Diagonal nechagacha bo'ladi aytsak bo'ladimi? 2.40. 2.40 dan eng maydasi 1.60 dan boshlaganmiz. Aha, diagonal do'stlar aziz 2.3 mешавад. Eng maydash 1.60 az. Narxlari qanchadan bo'ladi aytib o'tamizmi? Bular joyida 2000 dan 1.60liklari. 2.40liklari 4.5 ming. 4.5 ming. Narxi da josh 1.60 2000 somon, ana 2.40 4500 somon. Be dastlabki mешавад. Be dastlabki. Ина дӯстон азиз, касоне ки ба даркор бошанд, марҳамат, ҳамин гуна присифода хушрӯ бор мекунанд. Бемалол dastlabka мекунанд, dastlabkash договор. Установкаш ham аст, установка мекунем. Мекунем dastlabka. Hozir ila куҷо овардем худо хоҳад мо? Фахробод. Фахробод. Ина дӯстон азиз, бемалол шумо заказ кунед, мешавад. Ака, ин комплект чӣ дохил мешавад? Галогенош ҳам мешавад ҳама лампочка? Комплект галогеноша установка карда мечаспонем. Набош агар худшон биёя бигира, галогеноша метиҳем, мебарам мечаспонам. Хулас дар комплекташ чандта галоген меравад, ҳама рашод шаса. Мобайн ҳам якта плафон ҳам дорад. Ҳам хелай. Ям гиро мешавад мобайнаш. Ҷош пол дар мегирад, светодиод задагием хафушта. Хулас дӯстон азиз, комплекта полни лампочка галогенош қатъи пайваст мешавад. Чӣ хел хушрӯ буромадаста. Ина тамошо кунед дӯстон азиз, чӣ хел люстраи калон буромад. Ина дӯстон азиз, часпонда буд харид. Тамошо кунед чӣ хел буромад. Аҳа. Хушрӯ мешавад, а? Ина.